ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатиҳо хубай духтарако нигоҳ кунен. Бори новинка омадаям қапалатинсои хушру калон размероира бинен. Ҳамаи ино ваннияна нигоҳ кунен, ҳам духтаруна ҳам писаруна. Нархшон 20 сомон бовар мекунен. Хушручан 20 сомон ина марҳамат каседа дар корай биёен бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ҳафтум қатор марҳамат магазини 1001 майда чуида буд ку 10 сомона ҳамуҷая ира бинен хушруги шавхи духтарако. Агар имконияти омадан надошта бошед ма рақамашона мемонам дар рӯи экран нависен, доставкатон мекунанд. Ира бинен 20 сомон туҳфаям барен меша. Мисол кӯдакотон дам гирен беҳтарин вариантан 20 сомон. Иҷа вариант беҳад бисёрай бо хубтарин ки хитон биёен. Ина бинен охи фасонак 20 сомон кадомеша ки мегирем 20 сомон. Ино чанд сомон? ассалому алайкум бонувон занҳои азиз. имрӯз ман ба шумо гуфтание дорам. бонувони меҳрубон, ман як зан ҳастам, модар ҳастам ва як оилаи беҳтарин дорам. тӯли чанд сол мешавад ки дар ғарибӣ қарор дорем ва кору фаъолият мекардам. мехостам ки зиндагии худро дигар гардонам. аз саҳар то бегоҳ дар берун кору фаъолият мекардам. инчунин маошое ки шумо мебинен ба даст намеовардам. аз он вақте ки дар ин ширкати бонуфузи компания фабели кору фаъолият кардам, зиндагии ман бениҳоят ранги дигар гирифт. бениҳоят дар пеши фарзандони хурдсоли худ нишаста ва кору фаъолият мекунаму маошҳои хуб ба даст мегирам. бонувони азиз, модарони меҳрубон, апау хоҳараконе ки аз чашм дур ба дил наздик, ҳар яки шуморо дар командаи худам ҳасан ва саида ба кор даъват мекунам. агар шумо хоҳед ки дар хона нишаста инчунин маошҳои хуб ба даст овардан, боз як зани муваффақ шудан, пас марҳамат, кор дар ширкати фабелик мебошад. дар ин ширкат бениҳоят кор осон аст. ҳар яктаи шуморо дар командаи худам интизор мешавам. ана ино 30 сомон ина барои кӯдако бисёриё мепурсидам. марҳамат ина аҷоиб хушруму лоимак 30 сомон ина бо расветка дора. метавонед аз инам интихоб кунед. инчунин духтарако дарошко омадагиай комплектако ино двойкая на мана нигоҳ кунед двойкаан беҳад фасон 100 сомон. чандта расветка дора мягкии хушрувай ина 100 сомон. кадомеша ки мегирен 100 сомони. расветка бисёр омадагиай ина сиёшам астай. мана аз инам метавонен дархост кунен. дарав шумода доставка мекунанд. ина дарашко чанд сомон? ина ёям новинкая велком 15. ина ино 15 сомони духтаро бисёриё пурсида буданд. марҳамат ина моделошам ҳастай 15 сомон. баъд пасуда бисёр омадагиай нигоҳ кунен чихе пасудаи фасон, пиёла, нимкоса, коса, тарелка чизе ки хоҳем ҳастай. мана ино нимкосаям 10 сомонӣ. диден чихе гулакҳои хушрӯ овардиян 10 сомон. мана иёша бинен 10 сомон. ҳамаи нимкосаҳошон 10 сомонияй духтарако. ира бинен хушругиша узор дора. мана 10 сомон. беҳтарин нархай. метавонен омада бо хутонай пеш як маротиба тамошо кунен. мана инаи фасоношам ҳамаш новинкаяй. ба тарелкаҳои хушровардиян анаи нимкосаҳо 10 сомонай. диден пиёла доран 8 сомон. ана иноям 10 сомонай. диден брендови аҷоиб хушрӯ 10 сомон. ай тарелкаҳоям 10 сомоня. анаи тарелкаҳошона фасониша диден духтарако 10 сомон. инаи чоркунҷоҳошам 10 сомон. инаи фасоношам 10 сомон. баъд ай бисёри ино чандтаи доранд. шумо метавонед комплект кунед. мисол ҳамаи узора пиёлашам аст, косашам аст, тарелкашам аст. метавонед ки хитон ҷудогона гирифта комплект кунед. ира бинен охи чихе тарелкаҳои фасон, пасудаҳои арзон 10 сомон. мана иноям нимкосаянд духтарако 10 сомон. ана баъд иша бинен ина узори нави хушрӯ нимкоса и ай пиёла да калона ай коса да майда 10 сомон. хулас иноям моделҳои новинка. аз инам метавонен харидорӣ кунанд. ино ҳамаш бори хитояй духтарако. сафол нестан, ҳамаш чинияй. мана сифати чин хушрӯай. ина бинен тарелко ҳамаш 10 сомон. ҳаминое ки дидестен наворда 10 сомонӣ. моделҳоро бинен чихе бисёрай. ина чи моделе ки мебинен
10 сомон. Ана ино 12.5 сомон. Диден ино ра методен комплект кунен духтаро. Нигоҳ кунен косаш ҳам ҳастай. Мана косаш ҳам 12.5 сомон. Баъд ана и размер тарелкаям дора. Иё 10 сомон и размер тарелкаш. Хулас пиёлаам дора ай ӯ. Бо биён хитон як бор аз пеш тамошо кунен. Ина ёра бинен чӣ хушучан 10 сомон. интихоби пасуда мана хе бакалу обнушаку дигар хеле зиёдай бачи хеле диден палатенцаву дорожкаву инчунин якча намуд бо пасудои дигар хеле аст ози дар рафти навор нишонтон метим мақултон мешава ана баъд пиёла духтарако 8 сомон мана ино ҳамаш 8 сомони хушругиира бинен духтаро нимкосаам дора ай и модел пиёлашам будай ина пиёлора бинен бисёри бада ина миноям духтарако ҳамаш 8 сомони ина тарелкачора диден ина размерош 8 сомон ина кадомеша мегирен и размерош 8 сомони ана баъдан духтаро ина иҷада бо нимкосо ҳастай бо ина хеле тарелко ҳаст косои калон ҳаст метавонед аз иноям харидорӣ кунен ина баёшон ҳастай нархошон ҳастай ина ё калони бадан 15 сомон ина косо 12.5 сомона ҳамаш ҳархелай баъд 7.5 сомона ина и моделако ҳастанд кетчупница духтарако барои тезак ягончи гирифтан 7.5 сомонай бисёр медонен чира пурсидан духтаро ана ми намуд коврикора пурсидан беҳад коврикои нағзай ина майдаш 35 сомон ми як пачкаш майдаш 35 сомон ина расветкоша диден ана ба калон дора калонаш 55 сомоная 4 танам хеле кубики калон дора 55 сомон марамат имконият омада надошта боше нависен хачон шумода доставка мекунанд инчунин ҳар намудаи нами ва ё омадагия ё рушику дигар чизо ё чанд смеян 35 сомон комплектан 35 сомони духтарако мана ина наборош омадай ина духтарако ина ё 20 сомонан сатилои мусорка ина духтарако нигоҳ кунед чанд намуд тифало омадагиай тифалои фасон 60 сомон буда ина моделош инош боша 90 сомона калонай мана 6 сомон мана фасонош 60 сомон мана термосои калонак 50 сомон инош 40 сомона ана баъд ини чойникора мепурсен духтаро марамат 35 сомони ҳастай ина метавонен бо омада хитон ай пеш тамошо кунен бакалу обнушаку ҳама чизои новинка овардиян ина 12.5 сомони диден бакалои чихи хушрӯ ина обнушако боша 15 сомон ана хеле обнушако ҳастай 15 сомон оз то охири навора тамошо кунен арзоношам аст ма вайёршам шумода нишон метам инчунин ина ино термосчаян 35 сомон дута ранг дора сиё сафед инош боша 15 сомон ина ёям хушрӯан шишагӣ 15 сомон барои маълумоти бештар тамошобинони азиз нависеншона доставкатон мекунанд зубачисткои новинка омадаи 10 сомон манаи комплектҳо омадагия и 90 сомон ҳамаша қахшрӯири духтарако нигоҳ кунед 90 сомони манаи моделошам 90 сомони хулас биёен бо айпеш тамошо кунен эмхе контейнеракои фасон омадагиай ҳар хела мана биёша бинен иноша бинен ина нархошам гуногунай мана инора бинен 20 сомон мана ин 30 сомон ира бинен аҷоиб хушрӯ баъд иҷада бо маҳсулотҳои шустушӯӣ ҳастай и 25 сомон ферия калон будай духтарако ира бинен калонай 25 сомони ана баъд бо ҳастай инаи модело 55 сомон ино кондитсионер для белья диден 3 литра будай 55 сомон ана инош боша 1 литраш 25 сомон хубтарин ки 3 литраш гирен арзон меғалта духтаро баъд собунои личебни доранд ина я намудуш 5 сомон ду намуд дора 5 сомони духтаро инаи моделошам ҳастай баъд анаи шампуна бисёр таъриф кардан хушрӯя гуфтан 35 сомон будай хулас иҷада бо светилникчои хушрӯ доранд 30 сомони мана ҳамаи чи ҳастай охи ланчбоксо игрушкоҳо ина соатҳоро акса кардиян 45 сомон анахе вентиляторо омадагиай 35 сомон анахе резинкачиҳо диден пачкачадай чихе хушрӯай нархаш 8 сомон ина инош 10 сомон ина диден 10 сомон ина иноям 10 сомон духтарако нонгирако ина ё 10 сомон
ана ба тамошобино ба калош набинен чиха интихоби васеъ омадай ҳамаш бори новинка марҳамат 10 сомон ин айнош 12.5 буд человек паука бисёр мепурсад нигоҳ кунед чихи калони хушрӯвай иам ҳози аксия шидагай 10 сомон мана кабучам аст сирхшам астай 10 сомони баъдана хушрӯва бисёр мегирам барои уксусу барои равған гирифтан иам 10 сомонай шишагӣ иам 10 сомон мана метавонед аз ино хоҳишмандо дархост кунед доставкатон мекунанд ё ки биёен хитонай пеш бинед мана 10 сомон инаи фасоноям ҳамаш диден ба калакои чихи хушрӯчаи ҳамаша 10 сомонӣ кардагиян мана чизе мегирен 10 сомон иноям 10 сомон а мана обнушакошона диден духтарако 10 сомон инаи фасоншам хушрӯе ҳаст ки 10 сомон ина бисёриё мепурсидан ҳаст шакаргирако ҳаст инаи модело ҳамаш 10 сомонӣ хулас интихоб хеле зиёдай аз ҳамаи намудо метавонен омада аз бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ҳафтум қатор харидорӣ кунед мана иёям 10 сомонӣ ина иношам 10 сомон и фасоноям 10 сомон иям 10 сомон хулас инам хеле нархо мана обнушакои хушрӯ бисёр айҷада ҳамаш ина 10 сомон кадом моделе ки мегирен амиҷада 10 сомон духтарако аксияи шлангора духтарако ё супер шланган ки чандта функсия доранд ина нигоҳ кунен ҳози аксияи беҳтарин рафтаистай нархошон арзон шуда нами сирхша бигирен духтаро пушаймон намешен зурай аксия 60 сомон буд ҳозир 90 сомон шудагиай аксияда 95 сомонуҳош боша 50 сомон шид 65 сомонуҳош 40 сомон шид 55 сомона боша 30 сомон шудагиай то охири моҳи августа анами аксия давом дорад духтаро аз фурсат ҳатман истифода бурда харидорӣ кунен пушаймон намешавен хулас бо ай пеш биёен ин магазин ҳамин қадар калонай ки мисол ҳамаи бориро ман нишон дода наметонам лекин шумо биёен бор новинка беҳад бисёр омадагиай тамошо кунен нависеншона ё агар имконияти омада надошта бошед нависен новинкора сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен мана контейнер чора бинен ина инора бинен духтаро бисёриё мепурсанд 10 сомон и барои телефон подставка барои телефонай хулас беҳтарин новинкаҳо дар анами магазини 1001 майда чӯйда духтарако нигоҳ кунен ҳами қалалиҳои оши калони фасон овардиян инамиш калони бадай диден 50 сомон иш бо аида калонай 70 сомон хулас ина каседа дар корай биёен ё ки нависен дарава как доставкатон мекунанд ино сафолӣ нестанд чиниян качестваш беҳад хубай тамошобинони азиз магазини 10 сомонаро бисёр вақт суроғаша мековен ина марамат бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза мешава ина рияди ростакӣ ки медроен духтаро машмода дар рафти навор ҳамаша нишон метиҳам ҳами сеюм дарвоза ки дромаден инами рияди ростакӣ то охирша меравен инами широки риядай дида нами рияда то охира ҳами рияда меравен дасти рост мегарден дуюм қатор мешава марамат дар наворо ма ҳафтум қатор гуфтагим барое ки ӯ қатора пеш ҳафтум қатор мегуфтам барои аввай вақти савдогароро мепурсӣ ҳафтум қатор гуфта анам дуюм қатори ҳози нишон медодагӣ мара меган суроғара метиҳантона хулас бори новинка омадагиай азиҷа ма имрӯз чанд навор кардагим ина диден то охир рияда омадем дасти рост гаштем ина дуюм қатор диден дуюм қаторда шумо анамихел магазини 10 сомонара пайдо мекунен иҷада бор ҳамиқа бисёр омадагиай ҳама намудуш ҳастай беҳад нархҳои хуб марамат тамошо кунен суроғат агар наёфтем бо нависеншона мефаҳмонанд тона